ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранамда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навод чӣ хона, чӣ квартира, чӣ ҳавлӣ рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз территорияи шаҳри Ҳисор, аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухта, ноҳияи Данғара, ноҳияи Восеи, Кӯлоб, Данғара ва Ҳисор ва дигар тарафҳои азиз, нархҳои арзон кардем. Мақсад ки мо пешкаштон мекунем ки нархҳо сар мешаванд ай 40 000 сомонӣ то 850 000 сомона хона, квартира ва ҳавлӣ ҳастад. ва бозам мегем кадоме ки мисол ҳавлии фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул барои реклама кардан агар барои фурӯшӣ бошад, марамаз сурат маълумотша рӯй кунем, мо рекламада мемонем ва курси имза бошад дӯстони азиз 113 сомону 90 дирам астад. Лайкора дӯстони азиз занед ва мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ марамад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка Акаи Нозима. ин Акай уже чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебиёранд. агар борои шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аям ҷои зистон, аям ҷои истиқоматро худашон омада мегиранд. дӯстони азиз, боро тақсим мешаванд тарафҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар, Калхозобод, Хумсангир, Обшин, тарафҳои мисол Шаҳри Нав, нами Холчи, Кӯлобу, Московский, Регар, Шаҳри Нав, ин тарафҳо, Файзобод, ҳамин тарафҳо мақсад ки борора меоранд. агар ягон ноҳия, ягон шаҳре ки шумо зист кунед, агар ман номбар накарда бошам, бо шумо занг зада аямин рақамҳо пурсед ки куҷо бо доставка мекунанд. Обшин Пашти ҳамин қариб ҳамае ки ҳамин ноҳияи Тоҷикистон қариб ки мекунанд. тарафҳои Хатлон ба ҳама дӯстони азиз ва айдига компаниҳо ягон сомонӣ бо камтар, ягон рубл арзонтар бора қабул мекунанд. метавонед ки шумо айноми канали мо гап занед. ҳар чорош кор мекунам марамад. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрикада. духонага квартира ҳастад дӯстон, ки дар сеюм ошона қарор дорад, доми 8 ошона ҳастад ки 42 квадрати метр. духонага квартира доми 8 ошона дар сеюмаш қарор дорад, 42 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. дӯстон домега сари роҳ дад, дӯстон азиз, мақсад ки сари роҳ дад, дӯстон азиз, пеши домда мактаб, масҷид, садӣ, коллеҷи тиббӣ, беморхона ҳама чӣ мегӯяд ҷойгир аст ва ремонташ мегӯяд замонави, мегӯяд нав кардагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ. нархи квартира ҳастад бо муомила ва савдо дорад, дӯстони азиз, муомилаи хуб мега дорад. марамад дӯстони азиз, ягон маълумот хоҳед, агар оидаи квартира ягон савол дошта бошед, рақамҳои мегафони дастии 28 ва рақамҳои россия 54, инаш дар WhatsApp дорам. доми худаш 8 ошона аст, дар сеюмаш қарор дорад бо ремонтҳои замонавӣ ва бо шароитҳои зиндагӣ, мактаб, масҷид, садӣ, коллеҷ, банк, мағозаҳо дар пешаш. марамад дигар маълумоти фораванӣ аз рақамошон. ва шахсоне ки ҳавлиҳои фурӯшӣ дорен, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техника, ягон компания, мо дӯстони азиз рекламада мегузорем. марамад сурат маълумотша дар рақамҳои боло буда 885 2020 дӯстони азиз 1220 роӣ кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, ки срочное бо нархи арзон аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, дӯстони нашам повороти Ленинград, дӯстони азиз, бо нархи арзон ва срочно квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад ки дар цоколни этаж қарор дорад, 41 квадрати метр, яъне ки такхона мешавад. дӯстони азиз, цоколни этаж кадоме ки медонад, такхона, дӯстони азиз, 41 квадрати метр. помешения хеле тайёр, дӯстони азиз, барои квартира, мисоли барои дигар чи обшим барои хона кардагӣ ҳастанд, ҳамашон ремонтош бигем тайёр аст. як хонаш полни ремонт кардагӣ, дигараш миёна. хоб, дӯстони азиз, ҷош ҷои нағз астад, ҳоҷатхона, душ, пӯш ҳамаш кардагӣ астад, мақсад ки ремонтшам кардагӣ астад, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ, дӯстони азиз. хоб, мактаб, коллеҷ, балиса, бозорча, масҷид ҳамаш дар пеши хона, дӯстони азиз астад. боз вайфайам пайваст кардагӣ аст, дӯстони аз ширкати Интерком мегӯяд, дӯстони азиз, мақсад ки вайфайам пайваст кардагӣ астад. хоб, об сиёташ мегӯяд пасиент, дӯстони азиз, срезаҳош мегӯяд решотка мегӯяд задагӣ астад, дӯстони азиз.
боз мегад мақсад ки запас бочкаи оба мегад 300 литра мегад об дорад дӯстони азиз ва мақсад ки дигар чизои монтаж ҳамаш корош кардаги хонаш хай уже тайёра медори зиндагӣ мекунӣ дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ аст боз муомила дорад дар дӯстони ноҳияи рӯдакӣ павлоти Ленинград марамат рақамҳои WhatsApp рақамҳои Россия занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астаи дӯстон ки хонаи коттеҷча астаи хоб берунуш хай беремонта берунуш рангу бор кардагӣ нестай. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки дӯстони Уртабузда 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 хона кардагӣ астаи ки аз дар он хонаҳош ремонт кардагӣ астаи барои зиндагӣ мешавад. Аки 5 дар хона ҳамаш ремонт аст намедорум сонад ки хонаҳош бисёрш ремонт кардагӣ астаи ва 6 сотиқи дига замин дорад хона коттеҷ. хоб дӯстон аз хона калидору ошхонаву баняву ҳамхел чизо дорад. хоб хай дигар маълумоти пурраша бухтон аз худашон мепурсен. нархи хона 450 000 сомон аст боз муомила дорад дӯстони азиз. хонаи проекти ду ошхона мешавад яъне коттеҷ бори болошам бо хона мешавад дӯстони азиз бо хай ҳаракат чени зурурат аст бо ремонт мекунанд. хоб 450 мега бо мақсад ки муомила ва савдои хуб дорад. ин ҳамин рақамҳои билайни истории рақамҳо ҳам кор мекунам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ягон саволтон боша ягон маълумотои иловагӣ марамат ина занг зада бо ани хада гиред. ва касоне ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошед ки ҳаволии маъқулӣ ки квартираи маъқулӣ шумо дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. фақат не ки дар комментария нависед ва шахсоне ки фурӯш дорен дар WhatsApp мо муроҷиат кунед мо реклама мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз як хонаи фурӯшӣ астае ки хонаи ҳавлигӣ аста инашам қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. мо дар аввал реклама кардем дута квартира инаш хонаи заминӣ аст хонаи фасон аз ноҳияи рӯдакӣ гардиши фабрика Истиқлол 3 дӯстони азиз яъне гардиши фабрика Истиқлол да. хона проектҳои нав ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хонаи калон кардагӣ аст хонаи дошона дӯстони азиз бо ошхонаву баняву кухниву ҳамаи чизиш дӯстони азиз замонавӣ дар дурун кардагӣ астанд. ремонтуш бо олиҷаноб ремонт кардагӣ дӯстони азиз яъне ки ремонтуш замонавӣ беҳтарин. хоб ва дастрош мегад хона фурӯхта мешавад бо нархи 660 000 сомонӣ нархша соҳибшон хеле мондиан бо муомила дорад. агар шумо оиди хона ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед мақсад ки бо ҳамаша аниқ када гиред. тоқа суми холия мега алиш палиш дӯстони азиз намешавад тоқа суми холӣ рақамҳо мегафони соҳибшон марамат шахсони мехаридагӣ тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода яъне Регар дар ҷамоати деҳоти Ленинизм ҳамин хел навистиам бо хайхтон аниқ мекунем. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 хона кардагӣ дӯстони азиз ки хонаҳошам барои зиндагӣ мешавад. ҳамагӣ 12 сотиқ замин 5 дар хона. дӯстони азиз хонара мегад дастурошона мефурӯшем мегад ва алишам мекунем мегад агар ягон мошинам бошад то 100 000 сомона бошад мегад мошинам қабул мекунем ва сумаки нархи хонара мегад хоб 300 000 сомонӣ мондиан сумаки кати бо мақсад ки муомила дошта агар ки то 100 мегад мошин боша мегад минусам мекунем болои сумаки мегад мешава хай бо рафта аз пеш бинем ва қатишон савдо кунем. рақамҳои мегафони соҳибшон бисёри баъд такрор намекунем касоне ки дар кор астай марамат метавонед ки занг зада бо аниқ кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри Қурғонтепа дар пеши бозори нихи дӯстони донишгоҳи Носири Хисрав дӯстии халқҳо бо дигар маълумотам мепурсем. дӯстони азиз духонага квартира астае ки дар 11 ошина қарор дорад 53 квадрати метр. хоб ремонтош ремонтои замонави дӯстони азиз ва яда чизи чораб дорад қатиш мегад места кондитсионер холодильник стали машина термис кухни гарнитур газовой плита витишка обшин хеле бисёр чизо. нархи квартира 349 000 сомонӣ аст боз муомила дорад квартира бо ремонтои замонавӣ. хоб ман бо касе ки дар кор ки боша маҳқул ки боша на рақамҳош мондагӣ астай тисел маромат када занг занем бо айхчон ҳамаша аниқ када гирем. ва ногуфта намона касоне ки квартираҳои фурӯшӣ дорен хонаи фурӯшӣ ҳавлии фурӯшӣ мошини фурӯшӣ ягон техника ягон компания ягон маҳсулот мо реклама мекунем дар рақамҳои болобудаи 20 реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Заринкулӣ.
خب دوستان عزیز 6 سوتیق زمین محصول دارد که گردش پول خود زبار گرفته محکم است. دوستان عزیز مقصد که شبین خم سنگ و 200 دانه دیگه میگه سیمبل میگه آورده موندگی است و فوندامنتش هم میگه برکوش هم پولنی ریختگی دوستان ورمینکوش ریختگی است. خب در صورت دوستان عزیز همش معلوم است دستورش میگه میفروشیم با نرخ 75 سومونی. ببین این شبین خم سنگ بود سیمبل کو یوش میگه توفا دوستان با فوندامنتش هم ریختگی ورمینکوش هم уже تیار ریختگی دوستان عزیز. خب 75 сомонӣ аст дар шаҳри Колоб дар Заринкӯлӣ. Ягон савол дӯстон ягон маълумоту иловагӣ аз рақамҳои поёнда занг зад они хада гирӣ. Мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Гулпарвар поёни бозори Корвонасти масҷиди Муфтӣ. Духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад 44 квадрати метр. боб сер таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва техпарс дӯстони азиз доштаем пеши масҷиди Муфтӣ. хоб дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 410 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. намедонам доми 4 ошунаи 5 ошунаи ям хел 3 ошунаи ям хеле дӯстони азиз мафҳуми 4 ё 5 ошуна аст. хоб пеши корбон да нархи квартира 410 000 сомон буда бо мақсад ки савдо муомилаш дар назди квартира. ай касе ки дар кор аст мисол маъқул аст рақамош мондагӣ аст марамат занг занед. фақат хоҳиш мекунем ки мо барои шумо монтаж мекунем меҳнат мекунем квартираро кофта ёфта аз қабул карда ба шумо пешкашон шумо ҳам ялайки репло дареқ надоред. лайкора дӯстони азиз хоҳиш мекунем занед ва навори мо дар рафиқотон паблисаж кунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни бозори Бахт маҳаллаи Лаби Тол назди роҳи калон гуфтагӣ аст дӯстони азиз. мо кадомто ки нафаҳмида бошем бо занг зада пурсем. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ обсӯи дӯстони азиз дорад. ҳоҷатхона ошхона баня кухни ҳамашон отдельни мақсад ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз бо ванна отдельни бо туалет отдельни бо ошхона отдельни бо дегдохонаи тоҷикӣ ва дарахтори мевадиҳанда обсӯиш мега доимӣ ва 7 сотиқ дига замин бо ҷои хонакиниам дорад. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ. нархи хона аст бо савдо дорад. нархша ҳамихел монда 80 000 сомонӣ савдо дорад дӯстони азиз. берун дорад ҳамашон ремонт кардагӣ. хоб бисёр такрор мекунем касе ки маъқул аст рақамош мондагӣ занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки аз шаҳри Ҳисор чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. квартираи фурӯшии навбатӣ дар шаҳри Ҳисор дӯстони азиз дар 8 микрорайон пушти доми Лаззат. дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад 55 квадрати метр. духонага дар сеюм ошона дӯстони азиз ремонти нав кардагӣ пушти доми Лаззат бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад обсӯдаш мегӯяд доимия. хоб хайр ремонтиш замонави як дуруст чиз дорад надорад не ки бо чизи чора гуфтагӣ аст бо хахтон аниқ када гирем. нархи квартира 445 000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст. ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ марамат занг занед. дӯстон азиз бозам такрор шава барои мо муҳим аст мо квартира ҳавлӣ мошин хона чизе ки набошад реклама мекунем дар рақамҳои болобудаи 2020 сурат маълумотша роҳӣ кунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Гулистон. духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад 49 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ремонт замонавӣ пеши мактаб роҳи калон дӯстони азиз ремонтош хуб бо ҳамаи дӯстони азиз бо баъзе чишош мегӯяд мефурӯшем яъне ки ҳамаш не баъзе чишоша мегӯяд метавонем баъзе чишам мегирем. хоб ва нархи квартира 340 000 сомонӣ аст. боз муомила ва савдои хуб мега дорад. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст. ростикам маълумотҳои квартира хеле кам аст. агар ки шумо дар маъқул бошад ҷош ё ки нархаш ё ки дарун берунаш рақамҳош мондагӣ аст. марамат занг зада лайбо пурсида гирем. лайкотон аз занед ва наворотон охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Дангара дар ҷамоати деҳоти Куруксой. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои временкош полни рехтагӣ дӯстони азиз обсӯд мегӯяд ҳастае. фундаментҳои 4 дар хона қатъи калидорош рехтагӣ дӯстони азиз ва кухни банияшам калидоршам рехтагӣ дарун ба дарун дӯстони азиз фундаментош тайёр гирдабана шуда одамо зиндагӣ дорад. нархаш ҳамагӣ 45 000 сомонӣ аст. боз
муомила доштааем. خب ягон савол дошта бошед, ягон маълумоту иловагӣ худ агар фаҳмидан дар рақамҳои поёмдаи тисари 96 занг зада аниқада гирем барама. мегзарем ба 13-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар ҳазрати Мавлоно. дӯстони азиз, духонага квартира астае ки дар сеюм мушона қарор дорад, 42 квадрати метре. хоб адресша мегӯям дӯстон ба як бор дигар, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, ҳазрати Мавлоно дӯстон дар 9 километр. хоб ҷои хуб дар мегӯяд ҳамачи дар пешаш ҳастае. 42 квадрата бо ҳамаи ремонтҳои замонави, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастроҳшон мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомон аст, бо савдо, муомила ҳамаш дар мақсад назди квартира. илтимос мегӯяд фақат кан кардан харидорон мегӯяд занг зананд. дӯстони азиз, рақамҳои мегафона намедонам хеле мондагӣ аст, рақамҳои соҳибшон, касе ки мехарад маҳрамайда нархи дастрас бо арзон мешавад, метавонед занг зад аниқада гиред. мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, болои бозорчаи Зарафшон. дӯстон айрои калон мегӯяд 4 километр мегӯяд дур, яъне ки тарафи теппаҳо мешавад. дӯстон аз шаҳр камтар дурунтар аст, на бу маълум аст. хоб ноҳияи Сино дӯстони азиз, болои бозорчаи Зарафшон, 4 километр дурунтар. хоб 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардаги аст, хонаҳои баракай барои зиндагӣ хай мешавад. одаме ки агар дошта бошад шароит 3 дар хонаи баракай ва 4 сотиқи дигар замина тунад хеле ҷои теппо аст, хай одамо зиндагӣ доранд. бо ҳамаш аниқада хатон гирен, обош мегӯяд ҳамаш ҳастае. нархи хона 250 000 сомон аст бо муомила ва савдош дар назди хона. рақамҳои тисели соҳибшон мондагӣ, шахсоне ки мехаред марамат занг занед. касе ки ягон чизи фурӯшта дар рақамҳои болобдар реклама мекунем. ин буд аввалин рӯзи имзои мо. То видео